сархати хабарҳо. Бозгашти лимит ба Тоҷикистон барқи тоҷик тасдиқ кард. Тазоҳуроти гурӯҳе аз мухолифони тоҷик дар Берлин. Дар таркиши Тошканд як наврас ҷон бохта 163 кас захмӣ шудааст. рӯз ба хайр бинандагони азиз, умедворам хубед ва барномаи навиди бомдодиро тамошо доред ки аз душанбе тақдиматон мешавад. имрӯз 29 сентябр аст. масъулони ширкати барқи тоҷик бо пахши изҳороти қатъи нерӯи барқро дар минтақаҳои кишвар тасдиқ карда онро аз рӯи зарурат номиданд. даҳо корбари радиои озодӣ аз гӯшаҳои гуногуни Тоҷикистон хабар доданд ки ин шабу рӯз чанд соат аз барқ маҳруманд. баъзе аз сокинон хавф доранд ки маҳдудияти интиқоли нерӯи барқ имсол пеш аз муҳлат ҷорӣ шудааст. идеяи онро фишори мақомот барои ҷалби ҷавонон ба артиш медонанд. дар изҳороти барқи тоҷик ки 28 сентябр нашр шуд, омадааст обанбори норак то нуқтаи ниҳоӣ аз об пур шудааст, вале ҳаҷми воқеии резиши об дар муқоиса ба соли гузашта аз ҳисоби миёнаи бисёрсола кам аст. барқи тоҷик мисоли солҳои гузашта таъмири сим ва зеристгоҳҳоро аз сабабҳои дигари қатъи барқ дар кишвар гуфтааст. мақомот мегӯянд ин кор барои таъмини сокинон бо барқ дар фасли зимистон зарур аст. мақомот гуфтанд ки маҳдудияти интиқоли барқ то кай давом хоҳад кард. маркази матбуоти донишгоҳи славянии Русияву Тоҷикистон иштироки писари Файзулло Машраб Қурбоналӣ, ректори ин донишгоҳ, дар садамаи нақлиётиеро ки бар асари он овозхон Некрӯз Ниёзов ҷон бохт, тасдиқ кардааст. дар ин бора хабаргузори Азия плюс иттилоъ додааст. ба қавли ин хабаргузорӣ, яке аз кормандони маркази матбуоти донишгоҳи мазкур гуфтааст, писари ректор садама карда боздошт шудааст, вале худи ректор дар ҷои кор буда хабари барканории ӯ дурӯғ аст. дар садамае ки сарояндаи 27-солаи тоҷик Некрӯз Ниёзов ба ҳалокат расид, ду иштирокчии ин ҳодиса боздошт шуданд. яке аз онҳо писари 18-солаи ректори донишгоҳи славянии Русияву Тоҷикистон Файзулло Комёб ва дигаре Аҳтамзода Оятулло Хушбахти 19-сола мебошанд. ҳар ду донишҷӯи факултаи иқтисоди ин донишгоҳ буданд. мақомот ба ҷуз хабари расмӣ дар бораи садама иттилои дигар надоданд. овозхон Некрӯз Ниёзовро ки дар садамаи шаби 21 сентябр ҷон бохт, дар зодгоҳаш ноҳияи Шуғнони Бадахшон дафн карданд. вай бештар дар пайравӣ ба мактаби ҳунарии Муборакшо Мирзошоев ва Далер Назаров тарона мехонд. гурӯҳе аз мухолифони ҳукумати Тоҷикистон рӯзи 28 сентябр дар назди сафорати ин кишвар дар Берлин ба муносибати сафари президенти Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон ба Олмон намоиши эътирозӣ баргузор карданд. эътирозгарон талаб доранд ки раиси ҷумҳурии Тоҷикистон зиндониёни сиёсиро озод карда ба ҳуқуқи одамон эҳтиром гузорад. яке аз иштирокдорони ҳамоиш ба Радиои Озодӣ гуфт, тақрибан 30 узви гурӯҳи 24 ва Паймони Миллӣ дар назди сафорат ҷамъ шуданд. фаъолияти ҳарду ниҳод дар Тоҷикистон бо қарори додгоҳи олии кишвар ҳамчун созмонҳои экстремистӣ ва террористӣ манъ шудааст. ба гуфтаи ҳамсуҳбатони Радиои Озодӣ, бештар барои баргузории ҳамоиши эътирозӣ аз мақомоти Олмон иҷозат гирифтанд ва ду полис вазъиятро дар маҳалли тазоҳурот назорат доранд. президенти Тоҷикистон 28 сентябр барои иштирок дар вохӯрии сарони кишварҳои Осиёи марказӣ Олмон ба Берлин сафар кард. вохӯрии президенти Олмон бо раҳбарони 5 кишвари Осиёи марказӣ имрӯз 29 сентябр баргузор хоҳад шуд. Тоҷикистон баъди дубора пазируфта шудан ба ташаббуси байнулмилалии шаффофият дар истихроҷи маъдан аввалин гузоришашро дар бораи ин бахши сердаромад нашр кард. мақомот дар он гуфтанд ки дар солҳои 2019-2021 ба чанд ширкат ҳаққи ҷустуҷӯ ва истихроҷи тиллову нуқра ва маъданҳои дигари гаронбаҳоро доданд. чизе ки бояд чанд сол қабл нашр ва дастраси ҳама мегардид, аммо риоя нашуд ва ҳузури Тоҷикистонро дар ташаббуси байнулмилалии шаффофият барои як муддат боздошт. гузориши нав дар рӯзи 28 сентябр дар душанбе муаррифӣ шуд ва ҷузъиёти онро ҳамкорони мо Амир Исоев ва Искандари Фирӯз тақдим мекунанд. рӯйхати ширкатҳое ки ҳаққи ҷустуҷӯ ва истихроҷи тиллову нуқра ва маъданҳои дигари гаронбаҳоро дар Тоҷикистон ба даст овардаанд аз соли 2019 то соли 2021. чизе ки бояд соли қабл нашр ва дастраси ҳама мегардид, аммо риоя нашуд ва ҳузури Тоҷикистонро дар ташаббуси байналмилалии шаффофият барои як муддат боздошт. гузориши навро дар бораи бахши сердаромад дар душанбе муаррифӣ карданд. ҳамоҳангсози ташаббуси шаффофият дар соҳаи истихроҷ дар Тоҷикистон сабаби дер дастрас шудани ҳисоботро ба ҳамагири COVID-19 пайванд дод. мақомот дар хулосаи худ камбуди пулро ҳам зикр карданд. интизор ҳастем ки санади дахтори ҳукумат қабул шавад ва вобаста ба ин маълумотҳо баъд дастрас мешавад. он чӣ мояи ташвиши бисёриҳо дар Тоҷикистон аст.
ин аст ки чаро то ҳол омори дақиқ дар бораи маъданҳои гаронбаҳои истихроҷ шуда нашр намешаванд. ҳамаи сохторҳои давлатӣ бояд сомонаи расмӣ дошта бошанд ва мардум аз онҳо иттилоъ бигиранд, вале на ҳама аз сомонаҳои ниҳодҳои давлатӣ боз мешаванд. яъне ин сохторҳо бо камбуди мутахассисони ҳирфаӣ рӯбарӯ мебошанд. шояд роҳбарони ин ниҳодҳо манфиатдор нестанд ки сомонаи онҳо фаъол бошад ва мардум аз он ҷо иттилоъ бигиранд. тибқи гузориши ташаббуси шаффофият дар соҳаи истихроҷ дар Тоҷикистон, ҳоло дар кишвар даҳҳо ширкат машғули ҷустуҷӯ ва истихроҷи маъданҳои мухталиф ҳастанд. омӯзиши ин феҳраст баёнгари он аст ки қисме аз онҳо ширкатҳои чинӣ ё ширкатҳои муштараки Тоҷикистону Чин ҳастанд. ин амр боис шудааст ки дар миёни сокинон тасаввуре пайдо гардад ки мақомот истихроҷи конҳои муҳими кишварро осон дар ихтиёри ширкатҳои чинӣ гузоштаанд. дар охирон сол дида мешавад ки баъзе иҷозатномо мисол ба тариқи озмун дода мешавад ва баъзе иҷозатномо ба тариқи гуфтушунидҳои пешакӣ дода мешавад, яъне ба ширкатҳое ки асосан ширкатҳои чинӣ аз давлати чин дар ин ҷо мебон сармоягузорӣ мекунад, ба онҳо дода мешавад. дар соли гузашта аз Тоҷикистон ба хориҷа асосан Чин садҳо ҳазор тонна маъдан бурда шудааст. арзиши умумии он ба $731 миллион мерасад. як дастраскунандаи маъданҳои металлҳои гаронбаҳои Тоҷикистон дар соли гузашта Сингапур шуд. Қазоқистону Узбекистон низ дар ин қатор ҳастанд. Кумитаи ҳолатҳои фавқулодаи Узбекистон мегӯяд ки соати 2:43 шаби гузашта ба вақти маҳаллӣ дар анборҳои ширкати Интерлогистик воқеъ дар наздикии фурудгоҳи Тошканд таркиш рух дод. манба мегӯяд дар пайи таркиш сӯхтор ба амал омадааст. як навраси 16-сола ҷон бохта, 163 каси дигар захмӣ шудааст. Кумита гуфтааст ба ҷои ҳодиса 16 гурӯҳи оташнишонӣ ва наҷотдиҳӣ сафарбар шуда соати 2:48 оташ хомӯш карда шудааст. дар наворҳое ки дар шабакаҳои иҷтимоӣ паҳн шуд, садои таркиш қавӣ шунида мешавад. тибқи гузоришҳо бар асари ин таркиш тирезаҳои манзилҳои истиқоматӣ, дӯконҳо ва биноҳои дигар шикастанд. вазорати тандурустии Ӯзбекистон хабар додааст ки осебдидагони ин ҳодиса ба бемористонҳо интиқол дода шуданд. ба иттилои вазорати тандурустии Ӯзбекистон, ҷароҳатҳои осебдидагон ҷиддӣ нест ва табибон ба онҳо ҳама кӯмакҳои тиббии заруриро расониданд. ҳамзамон Кумитаи ҳолатҳои фавқулодаи Ӯзбекистон хабарҳои пахшшуда дар шабакаҳои иҷтимоӣ дар бораи дар натиҷаи суқути ҳавопаймо рух додани ҳодисаро рад кардааст. ширкати Ӯзбекистон Аэропортс ҳам хабар додааст ки таркиш ба кори фурудгоҳи Тошканд таъсир нарасондааст ва фурудгоҳ ба таври муқаррарӣ фаъолият мекунад. бахши якрӯзи таърих тақдиматон мешавад ки муҳимтарин таҳаввулоти таърихи 29 сентябрро фаро мегирад. 29 сентябри соли 1926 дар ҳудуди ҷумҳурии мухтори Тоҷикистон ноҳияи нов таъсис шуд ки аз соли 2003 ба номи қаҳрамони халқи тоҷик Спитамен ном гирифтааст. ин ноҳия дар вилояти Суғд ҷойгир буда беш аз 140 000 сокин дорад. Спитамен як ноҳияи кишоварзӣ аст ва айни замон дар он чанд корхонаи саноатӣ фаъолият мекунад. 29 сентябри соли 2015 додгоҳи олии Тоҷикистон ҳизби Наҳзати Исломӣ, ягона ҳизби динӣ дар минтақаи Осиёи Миёнаро созмони террористӣ эълон намуд ва фаъолияти онро дар қаламрави кишвар манъ кард. мақомоти тоҷик ин ҳизбро ба даст доштан дар ошуби собиқ муовини аввали вазири дифои Тоҷикистон Абдуҳалим Назарзода гунаҳгор медонанд. аммо раҳбарияти ин ҳизби ҳамакнун фаъолияташ дар Тоҷикистон мамнӯъ тамоми ин иттиҳомотро рад ва ин ҳамаро баҳонаи баста шудани ҳизб арзёбӣ мекунад. 29 сентябри соли 2020 дар Душанбе дар синни 86-солагӣ файласуфи маъруфи тоҷик Мусо Диноршоев даргузашт. нақши Диноршоев дар таҳқиқу муаррифии андешаҳои пешқадами фалсафии ҷаҳони ислом дар мисоли эҷодиёти Синову Форобӣ, Тусиву Саъдӣ муҳим дониста мешавад ва аз ин назар дар баробари мактаби суннатии аврупоии фалсафа тафовут дорад. Диноршоев муаллифи садҳо таҳқиқоти илмӣ аст. қурби рубли русӣ дар 2 рӯзи ахир қариб 90 дирам поин рафтааст. имрӯз 29 сентябр 1000 рубли русӣ ба 113 сомонӣ баробар шуд. бар асоси қурби таъин кардаи Бонки Миллии Тоҷикистон $100 амрикоӣ баробар ба 1095 сомонӣ ва 100 евро ба 1154 сомонӣ иваз мешавад.
бинандаҳои азиз, шумо навиди бомдодиро тамошо кардед. назару пешниҳоди худро ба мо нависед. дар 2 рӯзи баъдӣ бароятон истироҳати хуб ва хайр. худо нигаҳдор.